Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 13 декабр аст ва шумо нашри нави барномаи хабарӣ ва таҳлили Ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯии мавзӯъҳои барнома. Ҷарима ба ҷои ихроҷ. Вакилони Думаи давлатии Русия пешниҳод карданд, ки баъзе гурӯҳҳои муҳоҷирон бо ҷазои маъмурӣ аз дасти пулис халос шаванд. Додситонӣ иҷозат надод, то ҷасади Раҷабгул ба хок супорида шавад. Сару садо дар бораи худкушии ӯ аз куҷо пайдо шуд? Ва вақте давлат кӯмак намекунад, мардум худаш даст ба кор мешавад. Сокинони Адрасмон аз ҳисоби муҳоҷирон ва афроди саховатманд роҳашонро таъмир мекунанд. Пул ҷамъ карда, 11 километр рая асфалт кардем. Бо худо хоҳад, 12 километр дига нақшава гирифтагӣ мо. Думаи давлатии Русия пешнависи қонунро, ки ба ҷои ихроҷи муҳоҷирон ҷарима пешбинӣ мекунад, тасдиқ намуд. Тибқи ин ислоҳот, судя метавонад қарори ихроҷи муҳоҷирро бо аз 40 то 50 ҳазор рубл ҷарима ва ё аз 150 то 200 соати кори маҷбурӣ иваз намояд. Ҳангоми қабули қарор муҳлати зиндагии муҳоҷир дар Русия, вазъи оилавии ӯ, пардохти андоз, мавҷудияти даромаду манзил, навъи фаъолият, касб ва додани ариза барои қабул ба шаҳрвандии Русия ба инобат гирифта мешавад. Аз истифодаи ин алтернатива чанд гурӯҳи дигари муҳоҷирон, аз ҷумла онҳое, ки такроран қоидаҳоро вайрон карданд, кӯдакозорӣ ва ҳамҷинсгароиро таблиғ мекунанд, ҷинсашонро иваз намуданд, истисно хоҳанд буд. Ҳоло шаҳрвандони хориҷиро барои вайрон кардани қоидаҳои будубош, бо худ надоштани шиноснома ё корти муҳоҷиратӣ ва ҳатто як рӯз гузаштан аз муҳлати регистратсия аз Русия депорт мекунанд. Ҳангоми қабули қарор муҳлати зиндагии шаҳрванди хориҷӣ дар Русия, ҳамгироӣ бо ҷомеа ва саҳми ӯ дар иқтисодиёти ин кишвар ба назар гирифта намешавад. Коршиносони умури муҳоҷират мегӯянд, ҳамасола то 150 ҳазор муҳоҷирон бо ихроҷи маъмурӣ аз Русия ва манъи вуруд ба ин кишвар рӯбарӯ мегарданд. Дар ҳамин ҳол дар Москав ходимони ФСБ, хадамоти амнияти федералии Русия, собиқ раиси хадамоти муҳоҷирати Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград Андрей Колесниковро боздошт намуданд. Хабаргузории Фонтанка бо такя ба манбаъҳояш навиштааст, ки ин мақомдор ба писараш, ки соҳибкор будааст, дар сабти номи хориҷиён кӯмак мекардааст. Ба ақидаи муфаттишон, Колесников ба сабти ғайриқонунӣ камаш 16 ҳазор муҳоҷир ба писараш ёрӣ расондааст. Як моҳ пеш Колесников аз кор дар хадамоти муҳоҷират ба истеъфо рафта буд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Додситонии ноҳияи Восе ба таҳқиқи марги ҷавондухтаре пардохтааст, ки эҳтимолан худкушӣ кардааст. Гуфта мешавад, баҳси хонаводагӣ боис шуд, ки Раҷабгули 19-сола ба зиндагии худаш нуқта гузорад, аммо пайвандонаш ин иддаоро рад мекунанд. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода кӯшиш кард, ба ин ҳодиса равшанӣ андозад. Марги Раҷабгул Ғоибоваи 19-сола дар деҳаи Ғелоти ноҳияи Восе сару садо пайдо кардааст, чун рӯзи 8 декабр додситон иҷозаи дафни ӯро надод. Сабаб он будааст, ки хонавода беогоҳ кардани мақомот аз зоҳиран худкушии духтар хостаанд ӯро ба хок супоранд. Хабар мерасад, ки дар Восе як духтар худкушӣ кардааст, аммо хонаводааш пинҳон мекунад, ки гӯё худаш фавтидааст. Прокурор, милиса ҳама каса ба қабристон рафтанд ва ба дафн кардан иҷозат надоданд. Ҷасадро ба бунгоҳи тиббии деҳа оварда кушоданд, ки дар гарданаш осори таноб аст. Аз он ҷо ба суд экспертизаи кулоб бурданд ва он ҷо ҷасадро ташхис карданд ва бегоҳ ба хок супориданд. Неъматулло Ғоибов, падари Раҷабгулро, дар додситонӣ бозпурсӣ кардаанд. Афроди огоҳ аз парванда гуфтанд, ки зоҳиран падар мухолиф будааст, ки духтар ба писари дӯстдоштааш бирасад. Гуфтанд, ки духтар бо кадом писар робитаи дӯстӣ доштааст ва падараш барои издивоҷ розӣ намешавад ва духтар даст ба худкушӣ мезанад. Аз ҳамин сабаб прокурор худаш ҳангоми ташхис буд ва гуфт, ки падарашро барои бозпурсӣ баред, гуфт манбаъ. Дар шӯъбаи корҳои дохилии Восе гуфтанд, ки таҳқиқи худкушиҳо дар салоҳияти додситони ноҳия аст. Абдулҳай Бегаҳмадзода, додситони ноҳияи Восе, бо шунидани номи хабарнигори Радиои Озодӣ ва баъди гӯш кардани суол дар робита ба марги Раҷабгул Ғоибова телефонро хомӯш кард. Неъматулло Ғоибов, падари Раҷабгул Ғоибова, ба Радиои Озодӣ ин ҳама сару садоро рад кард. Ин гапҳо ҳамаш чия, суд ҳама агар моро чӣ мекард, ҷавоб намедод. Боз мо шукрона Худо дар хонаем инҷа, мамо суд экспертизм ҳамаш то вилоят то ҳамаш кардам инҷа. Бегай бурдан пурсидан то саҳара, баъд пага ба обета ҷавоб дод. Дигар худо намефаҳмам, ӯро Аллоҳ набанда намедонам. Мо ҳеҷ ка набуд, очаш буд, на ма будем, на акаш буд. Ҳоло хонаводаи Раҷабгул Ғоибова дар мотам нишастаанд. Дар Тоҷикистон солона садҳо нафар ва аз ҷумла ноболиғону духтарон худкушӣ мекунанд, бинобар мушкилоти иҷтимоӣ ва ё нофаҳмиву ҷанҷолҳои оилавӣ. Ҳоло дар бораи марги Раҷабгул Ғоибова дар деҳаи Ғелоти Восеъ ҳар сокин фарзияи худро мегӯяд, фарзияҳое ки маълум нест кадом дуруст аст ё нодуруст, ва додситонӣ ҳам ҳеҷ кадомеро расонаӣ накардааст. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Восеъ. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Як шаҳрванди Тоҷикистон, ки ҳамзамон шиносномаи Русияро дошт, дар ҷанги зидди Украина кушта шудааст. Наздиконаш гуфтаанд, Бахтовар Орифов, афсари нерӯҳои таъиноти махсуси Русия, 30сола ва соҳиби ду фарзанд буд. Ба қавли онҳо, ӯ дар як амалиёти нерӯҳои Украина кушта шуд. Ҷасади Бахтовар Орифовро рӯзи 13 декабр дар зодгоҳаш шаҳри Сарафшани вилояти Суғд ба хок супориданд. Орифов хатмкардаи омӯзишгоҳи ҳарбии Ризан буда, аз аввали ҷанги бедалили Русия дар Украина иштирок доштааст. То кунун хабари марги даҳҳо зодаи Тоҷикистон дар ҷанги Украина расонаӣ шудааст. Баъзе аз онҳоро ширкати хусусии Вагнер ба ҷанг бурда буд. Мақомоти Тоҷикистон танҳо ҷалби беш аз 100 маҳбуси тоҷикро аз зиндонҳои Русия ба ҷанг тасдиқ карданд. Омори дигар дастрас нест. Сокинони шаҳраки Адрасмони Гулистон дар вилояти Суғд бо хайрияҳои дастаҷамъона ба бозсозии роҳе сар карданд, ки дар 33 соли истиқлолият боре ҳам таъмир нашудааст. Ин роҳ тақрибан 70 километр тӯл дорад ва шаҳракро бо Хуҷанд, маркази вилоят, пайваст мекунад. Ташаббускорони роҳсозии дастаҷамъона мегӯянд, ки баъди дархостҳои зиёди бенатиҷа ва интизории тӯлонӣ маҷбур аз пайи бозсозии роҳе шуданд, ки бар асари бетаваҷҷӯҳии мақомот раворо дар он хатарнок кардааст. Фарзон Муҳаммадӣ аз маҳалли ҳодиса дидан кард ва ин гузоришро фиристод. Ронандагону мусофирон аз шаҳраки саноатии дурдаст хушнуд аз он ҳастанд, ки бо омадани зимистони имсола ва бориши барфу борони зиёд мисли солҳои қабл дар роҳ азоб нахоҳанд кашид. Зеро имсол қисме аз роҳро саховатмандони шаҳраки Адрасмон навсозӣ карданд ва дар ҷойҳои мушкилгузар лӯлаҳои об насб намудаанд. Ана ҳамин сол бо мағлаби 10 миллион сомон пул ҷамъ карда 11 километр рая асфалт кардем. Бо Худо хоҳад 12 километр дига нақшава гирифтагӣ мо соли ояндава ҳамина иҷро мекунем. Савоб дар таги поҳо мо ҳар хел чӣ каран, ин раба ободӣ каран, ин кори хуб аст. Инҷа деҳаи Амо сар шуда Себистон, Апон, Тарекон, Зарчашма, Адрасмон, Даҳана, Долона истифода мебаранд. Мо хайр худамо Россиянда будем, ин раба иштирок карда натонистем. Хайр Россия омадем, мана ҳамиққа раҳ шудааст, 12-13 километр раҳ шудааст. Халқи мо ҳам ҳамиққа раҳмат. Роҳ байни шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон то маркази вилоят тақрибан 70 километр аст. Ташаббускорони ин иқдом аз маблағи ҷамъшуда имсол тавонистанд, ки наздик ба 12 километри онро созанд ва кори боқимондаашон ба соли оянда вогузор шуд. Маблағро асосан муҳоҷирони меҳнатӣ додаанд ва роҳсозон умедворанд, ки то баҳори оянда боз ба сандуқи хайрия пулҳо ворид мегардаду кор ба сомон мерасад. 2 сол пеш ҳукумати шаҳри Қайроқум 100 000 сомон ёрдам карда буданд. Имсол мо Аз тарафи ҳукумат ягон ёрдам нашуд. Бо ният дорем, саҳм мегузаронем. Мана масалан ҳамсинфо, маҳаллаҳо ҳамаш ҷамъ кардем, партофтем, аз дастомо чӣ қадар биёд, хай моям ҳисси худамоя қӯш кардем. Сокинони шаҳрак мегӯянд, аз навсозии роҳи Адрасмон Хуҷанд як намунаи воқеии ватандӯстӣ, ҳамбастагии мардум баҳри ҳалли мушкилоти зодгоҳашон мебошад. Солҳои охир дар Тоҷикистон сохтмони роҳҳо аз ҳисоби мардум зиёд шудааст ва ҳатто иддаи маблағи бо нияти сафари ҳаҷ ҷамъ кардаашонро ба чунин корҳо хайр мекунанд. Сокинон мегӯянд, ба он хотир ба ҷамъоварии маблағи дастаҷамъона мепардозанд, ки бо вуҷуди муроҷиати паёпай мақомоти маҳаллӣ дар ҳалли чунин мушкил даст ба кор намешаванд. Онҳо чунин падидаҳоро шарҳ намедиҳанд, вале аксаран дар ифтитоҳи бунёдкориҳое, ки мардум худ бо пули худ анҷом медиҳад, меҳмони асосӣ гаштаву ташаббусҳоро ба ҷашни истиқлол мебахшанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз шаҳраки Адрасмони шаҳри Гулистон. Ҳоло бо кӯмаки ҳамкоронамон меравем ба яке аз шаҳрҳои қадимии Туркия, ки то ҳанӯз ҳунарҳои мардумӣ ҳифз шудаанд. Дар шаҳри Ғозиёнтепа занон ба мисли модарон дар Тоҷикистон кӯшиш мекунанд духтаронашонро бо гулдӯзиҳо ба хонаи шавҳар гусел намоянд. Саринози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло, ки тобистон дар Туркия буданд, бо яке аз ин модарон суҳбат карданд. Дастмолу дастурхон, рӯймолу пойпӯш ва кифҳои гулдӯзӣ. Ҳулия барои духтарони қадрасаш ҷиҳози арӯсӣ омода мекунад. Ин гулдӯзиҳое, ки Ҳулия Илдирим омода мекунад, ҳунари қадимӣ дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия аст. Ин як анъанаест, ки қабл аз издивоҷи ҳар духтар модар онро омода карда дар сандуқи арӯсии духтараш гузорад. Мо аз хурдӣ медидем, ки чӣ гуна модаронамон барои духтарон дарсдӯзӣ мекарданд. Ман аз аввал он қадар зиёд намедухтам, аммо ҳозир корам зиёдтар шудааст, зеро духтаронам бузург шуда истодаанд. Ду духтар дорам. Чанд сол пас, баъде ки онҳо оиладор мешаванд, ба онҳо ҳамчун ҷиҳози арӯсӣ тӯҳфа мекунам. Барои ман низ модарам духта буд, аммо он замон духташ фарқ мекард. Ҳозир мо кӯшиш мекунем, ки ба таври замонавӣ омода кунем. Чунин ҳунари қадимӣ дар бархе манотиқи Тоҷикистон ҳам ҳифз шуда, манзили наварӯсонро оро медиҳад. Ва ин ҳунари қадимӣ аз модарон ба духтаронашон ба мерос гузошта мешавад, анъанае ки дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия низ роиҷ аст. Дар ин ҷо занон аксаран ҷиҳози арӯсии духтаронашонро худ таҳия мекунанд ва ба қавле ҳангоми таҳияи он барои духтаронашон бахти сафед талаб мекунанд. Ҳама ин корро мекунанд ва касе кӯшиш ҳам намекунад, ки чизеро тағйир диҳанд. Ин аз замони империяи Усмонӣ боқӣ мондааст. Шояд ҷиҳозе, ки он вақт меоварданд, каме тағйир ёфтааст, аммо дигар ҳама анъанаҳо боқӣ мондааст. Масалан, солҳои қаблӣ ин чиз ҳатмӣ буд, аммо феълан вазъи молиявиро ҳам ба инобат мегиранд, ҳамчунин хоҳиш ё вазъи молиявӣ. Яъне маҷбурӣ нест, аммо аввал ин чиз ҳатмӣ буд. Ин духтаҳо ҳамчун ҷиҳози ҳатмии арӯсӣ бурда мешуд. Бо гузашти замон ҳунарҳои мардумӣ, аз ҷумла чунин гулдӯзиҳо, омехта ба мӯди замонавӣ ва ба шакли муосир таҳия мешаванд. Барои зинда нигоҳ доштани анъанаҳои миллӣ дар Ғозиёнтепа мақомоти маҳаллӣ ҳам ба занон кӯмак мекардаанд. Ҳукумат ин ҷо барои занону духтарон ройгон духтану пухтанро меомӯзад. Масалан, шумо меравед ва курсҳои махсусро мегузаред. Яъне ягон баҳона надоред, ки аз ин кор балад нестам. Ин албатта ба хоҳиши шумо бастагӣ дорад. Ин гуна ҳунарҳои мардумӣ, ба гуфтаи сокинони Ғозиёнтепа, хоси минтақаҳоест, ки аз пойтахт дуртар зиндагӣ мекунанд ва барои ҳифзи ҳунару фарҳанги гузаштагон талоши бештар доранд. Ҳулия мегӯяд, шояд чунин дастидӯзиҳо барои доимӣ дар зиндагии духтаронашон кор наояд, вале аз ин роҳ мешавад расму анъанаҳои милливу қадимияшонро ба наслҳои оянда ба мерос гузоранд. Ва як хабари кӯтоҳи варзишӣ. Студияи мураббиёни тими миллии футболи Тоҷикистон таҳти раҳбарии мутахассиси хорватӣ Петар Шегард ҳайати дастаи мунтахабро, ки ба қисми ниҳоии Ҷоми Осиё 2023 омода мешавад, эълон кард. Ба ҷамъомади таълимиву тамринии дастаи мунтахаб 27 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 12 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар даъват шуданд. Дӯстони меҳрубон, бо ҳамин хабар барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро хулоса мекунем. Ташаккур аз ҳамаи шумо, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои бештар аз инро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. Худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.